салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сумма. ина хонаи фурӯшӣ дар ваҳдати сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 225 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад, бо тамоми шароиташ фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, поёни корвон, 7 ахтар, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, мошин Kia K5, соли бароишаш 2013, мотор 2.4, коробка автомат, сӯзишвориш бошад бензин, нархаш бошад 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 ҳафта пеш мошинро харидан аз вагон. мошин нав дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. рангаш сиёҳ мебошад. мошин алишам мешавад. бо духонага квартира дар шаҳри душанбе. харидору аниқ бошад ё ки шахсоне ки мехоҳанд бо мошин квартирашона иваз кунанд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, поёни бозори корвон, гранд завод, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 168 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони гипразем, 1 комната квартира дар 9 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, 1 комната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, дар пушти ҳайкали модар, хӯросон, 1 комната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат кӯчаи Тимурмалик дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Хати роҳ, 4 сотиқ замин, як дар хона, баня, ҳуҷҷатхона, об све доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош бошанд ҳамаш 100%. нархаш 70 000 сомонӣ бо савдо мешавад. гирди хона маҳкам карда шудааст, бо семинблок, дарахтони мевадиҳанда дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.